تا بازی نیمه بشویم. ირსული თუ რომ მებინემ პარტოვთ ба канори чап посту ба кафо баргардонда шуд идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Камбоҷа онҳо бинед аз канори рост ҳуҷумро шурӯъ карда буданд. партовти диагонали ба самти чап буд, баргаштанд ва инак боз ҳам аз ҳамин канор ҳуҷумро давом медиҳанд ва намои футболбозони тими миллии кишвар тавре гуфтем баъзе суолҳоро ба миён овард, махсусан чӣ гуна бозигарони мо имкониятҳои зиёди голзаниро истифода бурда натавонистанд. аз вазъияти стандартӣ ҳоло футболбозони мо тӯбро ба бозӣ медаранд ва хело шонси хубам пайдо мешавад ва зарбаи бисёр хатарноке буд аз сӯи Шервонӣ Мабачоев, аммо дарвозабони ҳариф ҳам тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. Фатулло Олимзода бубинед мазарат мепурсам, ин Алиҷони Буризод буд ки ирсоли тӯбро анҷом дод. Чандон партофти баланд накард, балки бевосита дид ки чӣ гуна холӣ аст дар кунҷи наздики дарвозаи ҳариф. Мамадони Камолов идомаи ҳуҷум боз пас медиҳад ба Алиҷони Буризод ва Шеридин Бобоев дар ин лаҳзаҳо. паси ҷавобиаш чандон хуб набуд, аммо ба ҳар ҳол ба бозигарони мо муяссар шуд боз ҳам фишор биёранд ва ҳарифро маҷбур кунанд ки тӯбро аз майдон берун намояд. Ҳамадонӣ паси ӯ ба Манучер Сафаров ва чӣ гуна ирсоли тӯб аз сӯи Манучер буд. Як партофти тирвори тӯб аз канори рост. дар ин бора баъдтар суҳбат мекунем. вазъияти стандартиро мебинем. зарба иҷро шуд ва дарвозабони мо хело хуб ин ҳолатро бартараф кард. инак ирсоли тӯб ва шонси навбатӣ барои футболбозони мо. чӣ таркиборои зебою дидание буд ки ҳамин лаҳзаҳо миллипӯшони кишвар барои мо нишон медиҳанд. ва бубинед боз ҳам аз вазъияти стандартӣ ки рӯзи 3 апрели 2025 буд ва дар таърихи худ баландтарин мавқее ки дошт ин зинаи 154 дар моҳи марти соли 2011 ба ҳисоб меравад. ва асана зинаи бадтарини онҳо зинаи 201 дар соли 2014 дониста мешавад. як дақиқа вақт илова шуд. дӯстони гиромӣ, инҷо фурсат барои футболбозони мо ҳаст. Ҳамадони Камолов рост чӣ гуна вазъияти хатарноке ба миён омад ва баъдан ҳамон тавре дида шуд. дар ҳамон лаҳза Шаҳром Самиев дар ҷои зарурӣ, дар лаҳзаи зарурӣ пайдо шуда аз имконияти ба миён омада истифода бурд. паси Алиҷони Буризод ба канори рост. аз ин ҷо ирсоли тӯб аз сӯи Ҳамадони Камолов аст. яке аз бозигарони Камбоҷа худаш дар ин ҳолат бубинед тӯбро сӯи дарвоза равон мекунад. ин капитани даста Сарет Край аст ва истиқлолро тарк кард ва айни замон ӯ дар ҳайати дастаи суғдиёни Ҷизах дар чемпионати Ӯзбекистон буд. ӯ ҳамроҳи Зоир Ҷурабоев пайваста дар ҳайати дастаи суғдиёни Ҷизах ба майдон мебароянд ва хело фаъолам ҳастанд ҳамин мавсим дар ҳайати бошгоҳи нави худ. вазъияти хатарнок аст. шонси беҳтарин ва чӣ гуна ин фурсат аз даст меравад. эҳсони панҷшанбе тавонист аз имконияти навбатии худ ба таври олӣ истифода бараду ба дарвозаи ҳариф тӯбро равон кунад. як бори дигар биёед рафти ҳуҷумро мебинем. боз ҳам фаъолии Ҳамадони Камолов аз канори рост ва ин ҷо эҳсон бо Шервонӣ Мабачоев андар якдигар бозӣ мекунанд. хело зебо ҳамдигарро мефаҳманд, дарк мекунанд. ин дастаи Камбоҷаро мебинем. вазъияти хатарнок ба миён меояд ва ба онҳо муяссар шуда истодааст ки гол зананд. аз канори чапи мо гузариши футболбозони Камбоҷа дида шуд. маҳз он ҷо мо натавонистем пешироҳи онҳоро бигирем. баъдан дар дохили ҷаримагоҳ дигар
мушкил буд ба бозигарони боқӣ мондаамон то ин ки пешроҳи ҳамлаи ҳарифро бигиранд. дар дақиқаи 71-ум ҳисоб 1-2 мешавад. як бори дигар биёед бубинем. ана ҳамин ҷо то ба охир ҳарчанд талош мекунад Мусо Қаҳоров, футболбозе ки чанд лаҳза пештар аз ин ба майдон баромада буд, наметавонад пеши роҳи бозигари ҳарифро бигирад. дар қисми дуюм тавре мебинед бештар бозигарони мо хавфу хатарро ба миён меоранд ва илова бар ин аз ин фаъолияи худ самаранок ҳам истифода бурданд то ҳамин лаҳзаҳо. Парвиз Умарбоев бисёр партофти олӣ дошт ва